баъди ин видео тамошобинон шумо просто ошиқ мешавед, ҳам дар ширкати Фаберлик, ҳам дар кор, ҳам дар меҳнат. баъди ин тӯҳфаҳое ки мо имрӯз қатъи директорон мондем, иштирок накардани шумо ин номаъқулие. биёед ман главни призаша мегӯм. ай пеш мора иди қурбон интизорай ва ҳар як зан мехоҳад ки беҳтарин дастархони фасон, беҳтарин посудаҳои зебо дошта бошад. ва ҳамин наборе ки аз 64 предмет иборатай дар ҷои якм меистад, дар ҷои дуюм багемаи нав биромад, дар ҷои сеюм набори омез. хулоси гап, шумо просто тамошо кунед посудаҳоро. ман условияша гап занам. ягон условияи қин надорам. фақат ки 30 балл мекунед шумо. дар 30 балл чӣ мешавад? я собун, я порошок, я зубной паста, я посудашвак, я средствои барои дегора сафед кардан. тозагӣ барои итон, тозагӣ барои хона. ва шумо иштирокчии нами грандиозни розыграши мо мешавед. ай ҳама ҷои қизиқиша нагуфтам сона тамошобинон. духтаракҳои аҳли каманда, агар шумо дар ин тӯҳфаҳо дар кор набошад, мо шумода пулша равона мекунем ки шумо таи орзуҳои дилтона дар ид кунед, бигардина ҷилва кунед. шахсоне ки ин амирӯз иборатанд то 24 май дар камандаи мо пайваст мешаванд, ё ин ки кор кардистиян 30 балл мекунанд, иштирокчии нами розыграш мешаванд. 100 балл кунед, 3 бор номтон навишта мешавад. кадомед ки бур мекунед, насибтон кунад барои ҳаматон. барору муваффақият хоҳам.